дуруду саломи бепоён ба кули шунавандагон ва тамошобиноне ки моро гӯш мекунанду ва тамошо мекунанд хушомадед ба канали оминатеҷи сархати хабари имрӯз дастури ҳукумати русия аз шонздаҳуми март вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба хоки русия манъ аст ба истиснои панҷ ҳолат шахсоне ки венж ё санади иқомати доимӣ дар русияро доранд вале шахсоне ки бо ин санад баъди шонздаҳуми марти соли дуҳазору бист ба тоҷикистон омадан бо парвози чартерӣ ба русия рафтан наметавонанд онҳое ки венж доранд ва аз ин бештар омада буданд метавонанд сафар кунанд шахсоне ки ширкаткунандаи барномаи кӯчбандӣ ё переселления ҳастанд ва ҳамчунин аъзои оилаи онҳо ба парвозҳои чартерӣ аз тоҷикистон ба русия роҳ дода мешавад агар ҳамсар фарзанд ва ё падару модари шахс шаҳрвандии русия бошад мусофир бояд дар ин бора ҳуҷҷати тасдиқкунандаро пешниҳод кунад агар шахс бо ҳадафи табобат ба русия биравад ва барои исбот аз ягон беморхонаи русия даъватнома барои табобат ё аз вазорати тандурустии русия санъат пешниҳод кунад агар хеши наздик аз ҷумла ҳамсар والدان و یا فرزند شخص در روسیه بیمار است و او با پرستاری نیاز دارد این قبیل افراد هم با پیشنیدی حجات های ضروری می توانند وارد روسیه شوند.